дар ин барнома мо мехоҳем бархе аз маълумотҳои ҷолибро дар бораи ситораҳои пурҷилои олами варзиш пешниҳод созем. Аммо гап дар бораи фаъолияти варзишӣ не, балки ҳаёти пушти пардагӣ ё худ ҳаёти шахсии онҳо меравад. нахуст мехостем дар бораи ҳаёти сарватмандтарин варзишгари ҷаҳон, собиқ баскетболбоз Майкл Ҷордан манзури шумо гардонем. ҳоло Ҷордани 57-сола миллиардери доллардор ва сарватмандтарин варзишгари сайёра мебошад. сарвати ӯ 1.6 миллиард доллар арзёбӣ мешавад. ҳанӯз дар соли 2020 он тақрибан 2.2 миллиард доллар буд. аммо ба қавле коронакриз ба ҷайби пур аз доллари ин ситораи NBA низ зарбаи худро зад. Майкл пас аз анҷоми фаъолияти касбии баскетболбозиаш низ маблағ ҷамъовариро баҳс накард. Ҷордан на танҳо баскетболбози афсонавӣ, балки як соҳибкори муваффақ низ мебошад. соли 2013 Майкл Ҷордан бо модели кубагӣ Ивет Прието издивоҷ кард. Прието аз шавҳари маъруфу пулдораш 16 сол ҷавонтар аст, аммо ин ба ҳаёти оилавӣ таъсире нагузошт. ин ҷуфт соҳиби ду фарзанд, дугонико Виктория ва Изабел ҳастанд. аммо Майкл Ҷордан низ аз издивоҷи қаблӣ 3 фарзанд дорад. вай соли 2006 аз хуанита Вана ҷудо шуда, ба ӯ 168 миллион доллар ҷубронпулӣ пардохт карда буд. дар он вақт бузургтарин ҷарима барои талоқ дар таърих эълон шуда буд. Пике ва Шакира. тақдири ин ду ситораи пурҷилои олами шоу-бизнес ва варзиш ба Майкл Ҷордан тамоман монандӣ надорад. зеро замоне ки Пике дар академияи футболи Барселона ба қавли гуфтаҳои маъмул нав тай попо меомӯхт, Шакира аллакай ситораи дурахшон на танҳо дар Колумбия, балки дар ҷаҳон гашта буд. ин духтари соҳибистеъдод миллионҳо нафарро мафтуни санъати худу рақсҳои ҷаззобаш гардонида буд. соли 2010 замони ба наворгирии клипи маъруфи Вака Вака ки ӯ гимни чемпионати ҷаҳон эълон шуда буд, ин ду чеҳраро ба ҳам ошно кард. Шакира аз Пике калон аст, аммо бузургии муҳаббатро бинед ки Шакираро на пул ва на вазифа роҳаш нагардонид. замони шиносоӣ бо Пике Шакира аллакай шавҳар дошт ва оилаи писари президенти Аргентина Фернандо де ла Руа Антонио буду. онҳо 11 сол дар як болин сар мемонданд. агар гӯем Пикеи ҷавон Шакираро аз дасти Антонио кашида гирифт, хато намекунем. баъдан худи сароянда изҳор дошт ки аз байни муносибати ӯ шавҳараш пишаки сиёҳ гузашта буду, беинам муҳаббаташ кӯҳна шуда буд. ягона одаме ки дар ин муносибат зид баромад ин Пеп Гвардиола буд. як замон муносибати мураббӣ бо Пике низ аз ин сабаб сар низ шуда буд. Гвардиоларо рафтори шогирдаш ки сабаби барҳам хӯрдани як оилаи 11-сола гашт, тамоман писанд наомада буд. аммо баъдтар мураббии каталонӣ ба тақдир тан доду назди муҳаббати ин ду ошиқ сар фуруд овард. Шакира ва Пике бо вуҷуди он ки солҳои 2013 ва 2015 соҳиби ду фарзанд гаштаанд, аммо то ба ҳол расман зану шавҳар нестанд. Шакира 2 феврали соли 1977 таваллуд шудааст ва Жерар Пике ҳам дар ҳамин рӯз, яъне 2 феврали соли 1987 таваллуд шудааст. акнун нишаста ҳисоб кунем ки байни ин ду ҷуфт чӣ қадар сол фарқият дорад. ҳоло мо дар бораи тақдири ду тан аз ситораи пурҷилое ҳарф мезанем ки кирдори онҳо аксар мардуми ҷаҳонро хуш наомада буд. ҳатто баъзе аз дӯстонашон аз онҳо рӯй гардонданду наълаташон хонданд. инҳо Ванда Нара ва Мауро Икарди мебошанд. дар гузаштаи дур Ванда Нара дар филмҳои барои калонсолон нақшофарӣ кардааст, аммо ин касб ё шуғли ғайриоддӣ сари роҳи издивоҷи ӯ ва футболбози дигари аргентинӣ Макси Лопесро нагирифт. Мауро Икарди аз кӯдакӣ мухлиси Макси Лопес буд. нобаста аз он ки Лопес топ ҳамлагар низ набуд, аммо бозии ӯ ба Икардии ҷавон писанд буд. Макси аз ҳамватани худ 10 сол калон аст. писарак ҳатто орзуи гирифтани автограф аз Лопесро мекард. соли 2012 аргентиниҳои футболбоз дар дастаи Самдория якҷоя бозӣ карданд. бо далели он ки ӯ мухлис дорад ва ҳамзамон ҳамватанаш аст, Лопес зуд Мауроро ба манзилаш даъват мекард. ӯро бо зан ва модари 3 фарзандаш Ванда Нара шинос кард. бонуи 26-сола он вақт дарк намуд ки шавҳараш ситораи намоёни футбол намешавад ва Икарди аз падари фарзандонаш дида истеъдоди хубтар дораду имкони зиндагӣ кардан дар шароити боз ҳам хубтаре мавҷуд аст. бозингари ҷавонро майли найрангҳои ҳилаҳои худ гардонид. муоширати байни Икардии ҷавон ва Нараи маккор зуд аз сарҳади дӯстӣ гузашт. Мауро дӯст ва ҳамватани худро барои бо собиқ актрисаи порнографӣ фурӯхт. рафтори Икарди на танҳо ба бозингарони аргентинӣ, балки ба дилхоҳ инсони соҳибақл писанд наомад.
пас аз чанд моҳи шиносоӣ Ванда ва фарзандонаш ба хонаи Икарди кӯчиданд ва Ванда навишт ки маъшуқи ман марди 40-сола дар бадани ҷавон аст ва бо тӯҳфаҳои гаронбаҳо аксҳо нашр кард. Лопес ба ин ҳама тоб оварда ягона амале ки нишон дод ин нафишурдани дасти Икарди ҳангоми бозии байни ҳамдигар буд ки он вақт Мауро аллакай ба Интер гузариш карда буд. Шавҳари партофташуда танҳо вақте ба ғазаб омад ки се фарзандаш дар футболкаҳои Интер бо рақами 9 акс гирифтанд. Бо ин рақам дӯсти собиқаш Лопес бозӣ мекард. Баъд аз ин ҳама номардиҳо Ванда ва Икарди бечора Лопеси на дар футбол муваффақ шудаву на дар оиладориро бар он гунаҳгор карданд ки ҳамлагари Самдория ҳамеша вақти худро бо фоҳишаҳо мегузаронду бо зану фарзандонаш аҳамият намедод. Дар Аргентина Максиро эҳтиром мекунанд. ӯ дӯсти наздики Месси аст. ин хиёнаткории Икардиро Месси набахшид ва ҳатто аргентинӣ дар Интер беҳтарин нишонзан низ шуд, аммо ӯро бо тими миллии кишвараш даъват накарданд. Ба қавли бархе аз сарчашмаҳои хабарӣ сабаби даъват нашудани ӯ таъсири Месси будааст ки гӯё Месси барои ин амали ноҷавонмардонааш ӯро нағз намедид ва иҷозат намедод ки бо пираҳани футболии Аргентина ҳунарнамоӣ кунад. аз замоне ки Ванда нараи пулдӯстдор ба ҳаёти Икарди 20сола шомил шуд, футболбоз тағйир кард. Гуфтааст собиқ агенти ҳамлагар Морано ки бештар аз 10 сол бо ӯ кор мекард. пештар вай хоксор мутамарказ буд ва кӯшиш мекард ки касбӣ рушд кунад. мутаассифона он ба тарафи бадтар тағйир ёфт. ӯ аз футбол дида тиҷоратро бештар писандид. ин тағйирот дар ҳаёт метавонад ояндаи ӯро дар варзиш зери хатар гузорад. ин гуфтаҳо ба Икарди писанд наомад ва агенти худро аз вазифа озод намуда зани худро ба ин мақом интихоб кард. баъди 1 соли ҳаёти оилавӣ Ванда Нара шавҳари худро дар Интер ба бозигари сермаош табдил дод ки футболбоз дар 1 сол наздик ба 4 миллион маош мегирифт. баъди 1 соли дигар Мауро Икарди бо Интер ба маоши 4.5 миллион доллар шартномаи нав баст. ахиран зиёдталабии Ванда ки барои футболбози худ 9 миллион евро дар 1 сол талаб кард боис шуд ки раҳбарияти бошгоҳи милланӣ аз ҳамлагар хоҳиш намуд ки намояндаи худро иваз намояд ва бо маблағи 7 миллион евро омода аст ки қарордоди нав бандад. аммо Икарди дар ҷавоб аз иваз кардани агенти худ даст кашид ва ин боис шуд ки Икарди аз Интер равад. ин футболбоз имкон дошт ки дар топ клубҳои аврупоӣ аз ҷумла Барселона, Реал, Челси ё Ювентус бозӣ намояд, аммо маблағҳои калони талабнамудаи занаш боис шуд ки касе ба ӯ қарордод бастан нахост. Ванда аз шавҳари ҷавони худ Икарди боз 2 духтари дигар таваллуд кард, аммо тақдирро бинед ки Месси феълан бо ҳамватани худ ки як замон чашми диданаш надошт, акнун дар як даста бозӣ мекунад. ба гумонам дигар касе ҷуръат намекунад ки Икардиро ба хонааш даъват созад. яке аз маъруфтарин футболбоз дар байни мусалмонҳои ҷаҳон Муҳаммад Салоҳи Мисрӣ ба содагӣ ва хислатҳои хоксоронаи худ бори дигар мардумро дар ҳайрат гузошт. чанда пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ видеое паҳн шуд ки дар он варзишгар ба завҷаи худ иҷоза дод ки ҷоизаи Golden Foot 2021ро ба ҷои ӯ баромада бигирад. ӯ ба маросими супурдани ҷоизаҳо ҳамроҳи ҳамсараш Мегги Садик омад. вақте ки замони гирифтани ҷоиза расид, Муҳаммад аз ҳамсараш хоҳиш кард ки ба ҷои ӯ ба саҳна барояд. зани Муҳаммад бо ҳиҷоб ва либоси махсус ба минбар баромад ва дар он ҷо ба ӯ ҷоиза дода шуд. он вақт Салоҳ дар толори тамошобин буд. ин амали варзишгари маъруф дар шабакаҳои иҷтимоӣ таблиғ ва вокуниши мусбат пайдо кард. бисёриҳо Салоҳро барои эҳтиром қоил буданд нисбат ба ҳамсараш ситоиш карданд, аммо барои бархе аз нафарон ин хоксорию меҳрубонии Муҳаммад Салоҳ писанд наомад. чунки аз нигоҳи ҷониби дигар Муҳаммад завҷаи худро ба омма намоиш доду ӯро таъйиб намуд. кадоме аз ин гуфтаҳо ба ҳақиқат наздик аст мо намедонем, аммо ба ҳар ҳол зан модар бояд ҳамеша соҳибэҳтиром бошад. Golden Foot ҷоизаест ки ҳар сол ба бозигарони аз 28 сола боло дода мешавад. ин ҷоиза ба як бозигар 2 маротиба дода намешавад. ин маънои онро дорад ки ситораи Ливерпул ва тими миллии Миср бори дуюм наметавонад ҷоизаи тиллоиро ба даст биёрад. бо вуҷуди он ин ягона шонси худро ба завҷааш туҳфа кард. ҷоиза барои бозингароне пешбинӣ шудааст ки дар натиҷаҳои инфиродӣ ва даставӣ дар футбол саҳми назаррас гузоштаанд. футболбози шумораи 11 тими Ливерпул аввалин бозигари арабист ки ин ҷоизаро гирифтааст. ин буд чанд маълумот аз ҳаёти шахсии ситораҳои варзиш. қисми дуюми видеои моро интизор шавед.